Салом, бинандагони хабар тиҷӣ. Агентии авиатсияи граждании назди ҳукумати Тоҷикистон дар муроҷиати худ ба тамоми шаҳрвандон гуфт, ки фаҳмонд, ки чӣ гуна аз ширкатҳои Русия билет харидан мумкин аст. Агентӣ мегӯяд, ки арзиши чиптаҳо барои ширкатҳои Россия, Сибир Урал Airlines ва Ямал набояд аз $500 боло шавад. Ҳамин тавр, дар изҳороти навбатӣ агентӣ гуфта мешавад, ки акнун шаҳрвандони Тоҷикистон метавонанд ба касса рафта билетҳоро аз ин ширкатҳо бо нархи муқарраршуда харанд. Яъне чанд пуле ки ҳаст, нархи давлатиаш, ҳамон билетро мехаред. ба сандҳои гуногун, яъне шумо кадом шаҳрҳо мехоҳед рафтан, аз куҷо мехаред билетро. Билетро метавонед харед ва чекашро бояд шумо пурсед аз ҳамон авиакасса. роҳбарияти ширкатҳои ҳавопаймои Русия имтиҳон доданд, ки нархи чиптаҳои ҳавопаймо ба сандҳои гуногун Федератсияи Русия аз $500 зиёд набошад. Дар сурати беасос боло рафтани мазкур дар нархи муқарраршуда, шаҳрвандон метавонанд ба хати доимамалкунандаи агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати Тоҷикистон занг занед 236 53 34. Русия мехоҳад полностью барқарор кунад авиатсияи сообщения, авиация Тоҷикистони Россия полный барқарор мешавад. дӯстони азиз, шумо ҳатман дар комментария нависед ва лайк монед. Ин хеле зарур аст. барои ҳамин шумо аз куҷои билет мехаред, аввал чекашро пурсед, ки чек агар надиҳад, нахаред билетро. Дар комментария ҳатман нависед.